саг дар ҳавлӣ бошад боки надорад. Гуфтиян не, саг дар ҳавлӣ ҷоиз нест. бародарои азиз, барои он ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд ки ҳар рӯз 2 қирот савобаш кам мешавад. 2 қирот 2 монанди кӯҳи Уҳуд савобатон канда мешавад. Иққадар савоб надоред. як, дуюмаш агар дошта бошед кам мешавад. сеюмаш фариштаҳо намедоранд ба хонатон. чаҳорумаш он нафаси гази карбонате ки саг мебарорад вақте ки одамизод наздик мешавад ва нафас мекашад. ва инчунин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам саг агар ба табиқи шумо даҳон расонад 7 маротиба бо об шӯед, 1 маротиба бо хок шӯед. яъне 1 маротиба бо хок, 7 маротиба бо об. олимҳо дар ин асри 21 исбот карданд ки хок, чунки дар таркиби хок 100 маводи химиявӣ ҳаст, 100 элементҳои химиявӣ ҳаст. як моддаҳое ҳаст ки махсусан ҳамон микробе ки дар даҳони саг аст, ҳамон микробе фақат хок меравонад. бо ин фирию шампуно мешӯед, намеравад гуфтанд. бинобар ин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам 1400 сол пеш агар саг ба табиқи шумо даҳон расонад, 1 маротиба бо хоку 7 маротиба бо об шӯед гуфтанд. бубинед ҳазорати ислом, маданияти ислома. имрӯз мардуми бедин як қошуқ ба сагаш мехӯронад, як қошуқ ба худаш мехӯрад. монанди фарзандаш дар хона нигоҳудор мекунад. наъузубиллоҳ. ин ҳазорати ислом, маданияти баланди ислом бинед ки инсон аз ҳайвон ҷудо кардааст. мебинед дар боғҳо ҳамроҳи сагошон мегарданд. ин аз бемаданиятӣ ҳаст. ҳамроҳи саг дар як ҷо зиндагӣ кардану ҳатто дар як ҷои хоб кардану наъузубиллоҳ.